сардиҳо ва бориши пайдарпайи барф барои анҷом ёфтани парвозҳо ягон мушкилиро пеш наовардааст ва давоми 2 рӯзи охир парвозҳо тариқи фурудгоҳи байналмилалии душанбе бетаъхир сурат гирифт. барои сари вақт тоза намудани хати парвозу нишасти ҳавопаймоҳо таваққуфгоҳу роҳравҳои зимомӣ кормандони хадамоти хизматрасонии ҷамъияти саомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии душанбе бо истифода аз техникаву механизмҳои замонавӣ фаъолияти шабонарӯзӣ ва саривақтиро анҷом медиҳанд. ҳамин аст ки хати парвозу нишаст доимо аз барф тоза гардида, дар ин баробар ҳавопаймоҳо пеш аз парвоз бо истифода аз маҳлули махсуси зидди яхбандӣ коркард карда мешаванд. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир пеш аз ҳама беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ба мусофирон ва анҷоми саривақтии парвозҳо ба кишварҳои мухталифи дунё мебошад. ин шабу рӯз дар майдони ҳаракати ҳавопаймоҳо кормандони хадамоти хизматрасонӣ зиёда аз 40 техникаву механизмҳои махсусро барои тоза намудани хати парвозу нишаст, пошидани маҳлули махсуси зидди яхбандӣ ва дигар намуди техникаҳоро барои кашонидану омода кардани ҳавопаймоҳо ба хати парвоз сафарбар намудаанд. ин маҳлули махсус ки танҳо барои коркарди ҳавопаймо бо моеъ зидди яхбандӣ барои тоза намудани ҳавопаймо истифода бурда мешавад ки фурудгоҳ ин маҳлулро сари вақт дастрас карда буданд ва ҳавопаймоҳои хатсайҳоро бо ин моеъ таъмин намуданд. зиёда аз 40 адад техникаҳои барои тоза намудани хати парвози нишаст ва ҳудуди аэродром сафарбар карда шуданд. аз он ҷумла 2 адад техникаи калонҳаҷми барфтозакунӣ, 6 адад техникаҳои 130 кпм, 3 адад автомашинаҳои бо моеъи зидди яхбандӣ коркарди ҳавопаймоҳо, инчунин автомашинаҳои бо об таъминкунӣ, автомашинаи бо барқ таъминкунии ҳавопаймоҳо ва дигар мошини механизмҳо ҳама барои сари вақт хизмат расонидан ба ҳавопаймо сафарбар карда шуданд. масъулин кӯшиш намуда истоданд ки майдони хати ҳаракати парвозу нишастро бо истифода аз техникаҳои мавҷуда сари вақт тоза намоянд ва хизматрасониро ба мусофирон беҳтар гардонанд. дар маҷмӯъ ин шабу рӯз парвози ҳавопаймоҳо аз дигар кишварҳо ба фурудгоҳи байналмилалии душанбе ва аз ин ҷо ба кишварҳои дигар мувофиқи талабот ва қоидаҳои махсус шабонарӯзӣ ва дар муҳлатҳои муайяншуда сурат гирифта, мувофиқи маълумот давоми 2 рӯзи охир бо анҷоми 27 хатсайр наздики 8000 мусофир аз хизматрасониҳои фурудгоҳи байналмилалии душанбе бархурдор гардиданд.